салом дӯстои азиз, хуш омадед ба канали Зуд Савдо. Мақсади мо зуд савдо кардани молҳои шумо. Дӯстои азиз, дар навори имрӯзаи мо як та седанчаи фасонай соли 96-98 сола. Абё мотори 1.6 простои, мошин газ, бензин, ҳуҷҷат утилам дора. 4 та балонаи 80%, дискои шапалоқ, свети мошин ба шумо маълум аст. Салоншо тамошо мекунем. Обшивкои дараш тигровка, стеклоподъёмникош ручной, коробкаш механик, монитор, 308 000 пробег. Мошин салонш тозаакай, чихолош ҳам нав, паталоқ ҳам задагӣ нестай. соҳиби мошин нархи мошина 48 000 сомон мега камтар муомила дора. Ягон ҷош мега варид кардагӣ нестай. Хулас мошинча тозаакай, кадоми харидори конкретнай дар номерои дар зери видео буда, дар описани номерои соҳибшам менависем. Занг бизанед, муомила кунед. Мошинчаи хубай. Ва кадоме ки ягон чизи фурӯшӣ дора, мошинай, хонае ё ягон чизи дигарай, ба номерои ватсапи мо муроҷиат кунед. ройгон чизотуна пешкаши тамошобинӣ мекунем. боқӣ сарбаланду хонобод бошед.